салом дӯстон, тамошо кунед ҷолибтарин ҳолатҳо дар футбол. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Лавези обро сӯи сармураббиаш мепартофт. Дар ҷоми ҷаҳони соли 2014 бозингари аргентинӣ Лавези баъди рақобати шадид бо Нигерия ба канори майдон рафт ки об нӯшад. ҳамон ҳолат сармураббӣ банди фаҳмонидани ҳолатҳои тактикӣ буд. барои ором кардани сармураббӣ Лавези каме об ба рӯяш пош дод. ин чиз даҳони сармураббиро напӯшид. ин мардак асабҳои худро хуб идора мекунад, вале нафари баъдӣ Месси ки оромтабиат аст, контроли худро аз даст дод. баъди бохти хиҷолатӣ аз дасти мунтахаби Чили дар ҷоми ҷаҳони 2014 Лео шӯҳрати худро барқарор кардан мехост. тамоми расонаҳои хабари мунтахаби Аргентинаро критика мекарданд, вале Лео медонист чӣ хел реаксия нишон диҳад. ана нобиғаи футбол бо бозингари Рома бошад, ин гуна хашмашро бароварда сохт. дар вақти бозии мафусади роҳи Месси гардид ва агар дигарон Леоро ором намекарданд, ин бача дар замин хоб мешуд. оиди қаҳрамони ҷаҳон ки ҳарф задем, ба назар чунин мерасад ки сармураббии Арабистони Саудӣ Мессиро бештар аз дастааш дӯст медорад. ана дар нимаи бозии Арабистон ва Аргентина ӯ чиҳо гуфт: ман шуморо дӯст медорам бачаҳо, ба ғайр аз Салмон, чунки ӯ ба монанди дигарон бозӣ надорад. мо инҷо чӣ кор дорем? прессинги шумо ҳамин аст магар? прессинг маънои онро надорад ки шумо ба пеш равед. охир чаро? вақте Месси дар байни майдон бо туп аст, шумо ҳама рӯ ба рӯяш ӯро тамошо мекунед. шумо дар байни майдон ӯро ишора мекунед. телефонатонро бароварда якбора ҳамроҳаш аксгирӣ кунед. ӯ гуфт ки телефонатонро гирифта бо Месси акс гиред. хело ҳазломез буд неки. биёед охири наворо ҳам бинем ки чӣ мешавад. шумо эҳсос намекунед? бедор шавед бачаҳо, ин ҷоми ҷаҳон аст. ҳама чиро истифода баред. ҳама бозингарон ба гапҳои ин сухангӯи каф купиданд. энергияи Месси чунон ба сармураббӣ таъсир дошт ки ҳатто мухлисон муқобили Аргентина мазоқу масхараҳо мекарданд. нафари баъдӣ оиди мухлиси футбол аз Мексика мешавад ки навораш дар вақти ҷоми ҷаҳон баромада буд. оё ӯ покор тамла дорад? биёед дарҳол дигар ҳолатро мегӯем ки боз экрани моро ҳам нашиканад. ин ҳолат бошад дар ҷоми ҷаҳони 2014 тааллуқ дошт ки ҳамлагари бразилӣ Неймар аз голи худ ба дарвозаи Колумбия ҷашнгирӣ мекард. ӯ мисли дигар бозингарон хеле хурсандӣ мекарду ин чиз рух дод. Неймар зора мекард ки лағжишашро касе набинад, вале садҳо камера дар варзишгоҳ чашм ба ӯ андохта буданду ӯро сабт карданд. дар бораи камераҳои варзишгоҳ ки гуфтем, наворҳои ҷолиби онҳоро бо футболбозон ва ё доварон нишон медиҳем. ин довар соли 1995 вафот кардааст, вале то ҳол наворҳояш боқӣ мемонанд. ин гуна ҳаракатҳоро шумо боре ҳам шоҳид нашудаед. нигаред ба ин масхарабоз. номи ӯ Хорхе дос Сантос мебошад ки яке аз аввалин доварони осмонранг аз Бразилия буд. ӯ мегӯяд ки бозиҳо дилгиркунанда буданд ва ӯ ин корро мекардааст. ин гуна ҳолатҳои ҷолибро аз ҷониби камераҳо зиёд дидан мумкин аст. рӯйдоди ҷолибе дар соли 2010 вақте Аргентина голи муҳимеро ба дарвозаи Мексика зад, камерамен мехост аз наздик ҷашнгириро ба навор гирад. шояд ӯ хабар надошт ки Габриэл Хайнс низ аъзои даста мебошад. вақти наворгирӣ аз наздик, зарба ба рӯй. дар навбати баъдӣ бошад дарвозабони колумбиягӣ Рене Игита Сапата ҷой дорад ки зарбаи Скорпионро ихтиёр кардааст. ӯ на танҳо бо ин кор, балки бо голзаниҳои худ низ дар ёдҳо боқӣ мемонад. ӯ дар корномаи худ ба рӯйхати беҳтарин голзанҳо миёни дарвозабонҳо бо 41 гол мебарояд.
акнун агар ӯро бо Месси муқоиса кунем, ин гита шояд ҳасад аз Месси хӯрад. Соли 2007 дар плей-оффи Копа дел Рей ҳар як бозингари Хетафе Леоро мехостанд боз доранд. Новобаста аз талоши зиёдашон, Месси якеро паси дигаре мегузашту пушти сар мекард. ин гол беҳтарин гол дар таърихи Барселона эълон шуд. Ба ҳамин ҳолат монанд голи фаромӯшнашавандаи Марадонаро гуфтан мумкин аст. Агар бо диққат назар кунем, Месси ба голи ғалабаовари Марадона дар соли 1986 муқобили Англия монандӣ дорад. Бале, будани Марадона обу ҳавои мухлисон буд, вале баъзан вақт қувваи ӯ аз контрол берун мемонд. маҳз баъди хушҳолиаш ӯ ҷавоби олӣ ба хейтиронаш медод. дӯстон, дар канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед ва пайгири наворҳои ҷолиб бимонед. Ба ҳамин тамом, то боздид.